дар ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 8 шаҳри Турсунзода як ҳафта мешавад ки корҳои таъмиру тармим шурӯъ шудааст. масъулин сари ҳар як тарбиятгиранда аз 20 то 50 сомонигӣ маблағ ҷамъоварӣ карда ба таъмири ширхоргоҳ сарф мекунанд. ногуфта намонад ки дар ин ҷо 250 нафар кӯдак ба таълиму тарбияи мураббияҳои ғамхорашон фарогир ҳастанд. дар ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 8 шаҳри Турсунзода як ҳафта боз инҷониб таъмир идома дорад. таъмири бинои асосиро бо ёрии падару модарон мо сар кардем. миннатдории худамро ба ҳамаи падару модарони анами кӯдакистони рақами 8 мерасонам ки онҳо ба мо ёрдам доданд, ба мо кӯмак дасти ёрӣ дароз карданду мо ҳамин биноро бо бинои замонавӣ табдил хоҳем дод. ба ғайр аз ин ҳавзи обозӣ барои кӯдакон ки дар ин давра моҳҳои июн, июл, август давраи солимгардонии кӯдакон мебошад ки онҳо бояд ҳатман обозӣ кунанд, ба обозӣ ниёз доранд, мо таъмирро низ сар кардем. ба ғайр аз ин бо ёрии ҳамаи волидони кӯдакистон ки онҳо ёрии худро ба мо дариғ надоштанд, ҳамаи гурӯҳҳо аз таъмири ҷорӣ бароварда шуда истодааст. то ҳоло мана то имрӯз 4 гурӯҳ аз таъмири асосӣ бароварда шуд. маблағе ки аз тарафи падару модарон ҷамъ шуд, ин бо розигии ҳамон падару модарон аз 20 сомон сар шуд то ба 50 сомон. бояд гуфт ки имсол низ таъмири ширхоргоҳҳо аз ҳисоби волидайни кӯдакон амалӣ мешавад. аксари ширхоргоҳҳо имсол натавонистанд ки аз ҳисоби буҷаи маҳаллӣ барои анҷом додани корҳои таъмири кӯдакистонҳо маблағи муайяне ба даст биёранд. бахусус масъулини ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 8 низ ба умеди кӯмаки маблағи буҷавианд. агар онҳо тавонанд ки аз ҳисоби буҷаи маҳал маблағ ба даст оранд, қисмати боқимондаи корҳои таъмири кӯдакистонро ба итмом мерасонанд. зеро масъулин иттилоъ доданд ки маблағи аз ҳисоби падару модарон ҷамъ шуда барои ба пуррагӣ аз таъмир баровардани ширхоргоҳ кӯдакистон басанда нест.